Чӣ кардӣ, ҷон? Чӣ ҳамтара нигоҳ дорум, охи чӣ кор кардеси? Бозӣ дорум, асал. Э, Моҳаё ҷон. О, ҷон. Як саволот бутун. 10 савол. Хай, нака, хай, ту калонию, хай, инам калон шай чӣ мешай? Як савол да, масалан. Калон шавам чӣ мешам? Апа мешам. Апа? Баъди апа чӣ мешай? Баъди апа? Арӯс мешам. Арӯс. Арӯс мешай, а? Баъди арӯс чӣ мешай? Баъди арӯс? Модар мешам. Баъд чӣ мешай? Чӣ мешам? Мома мешам, кампир мешам. Хай, на, баъди мома чӣ мешай? Баъди мома чӣ мешам, чӣ мешам, чӣ мешам? Хай, на, худат бугӯ, чӣ мешам баъди мома? Худо раҳматӣ мешай, чӣ мешай дигар? Бураби. Айрӯи хумук эксесия, чӣ ман ранги хумук гап задесиям. Во. Манижабону, бовар мекунӣ, намекунӣ, ҳамин рӯз як муқоми зиқ шидам, ки нами зиқи зиқ. Барои чӣ зиқ шидӣ, Саъдӣ? 500 сум намедонам куҷо ду майда кунам. Э вой, о, ба бира майда ку охи. О, 500 сум надорам, чиро майда мекунам? Саъдӣ, ту медонӣ, ки ман барои нағмаҳот, барои шӯхӣ кунид, барои нами ку, барои нами ҳама тарафа корот ку, барам қамада ишқи дилш бидагиям. Манижа, и киноро мо дидигиям. Ираби, ман ира изҳори муҳаббат кардестам, айгу ман барои ту мебирам, ман тра нағз мебинам, ман бе ту наметонам. И чим чӣ гуфтеста? Ви, и кино шумо дидигӣ нестум ку, нақл ки, чанд серия? Э, занакҷон, охай ман ҳамин туда подарка овардам, ки подаркаро бигирӣ, як минут хав кунӣ. Гӯш майнаму хӯрдӣ, рӯзи дурӯғ, вақ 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 вақ. Ту мада подарка овардӣ? Ту ба як подарка овардагӣ мара муттаҳам кардести, а? Дар хона ҳичи неста, и подарка шикай мара сер мекунад. Дар холодильник ҳичи нест, дар ягон ҷои хона ҳичи неста, ман чӣ хел зиндагӣ мекунам? Э, бовар мекунӣ, намекунӣ, ами шав то рӯзи ғирғир ғирғир шав хона рафтам. Мемонӣ, я дам дам бигирам охи? Охи, дам бигирӣ, ҳунари зангирӣ ки надоштӣ, гапи зана гӯш карда надоштӣ, чӣ ба зан гирифтӣ? Чӣ ба зан гирифтӣ? Чӣ ба зан гирифтӣ? Ман рафтам, э. Рафтӣ? Дар пушти дар бахлашкай, бахлашкатам биги бар. Акай Саъди, салому алайкум. Салому алайкум. Хуби, ака? Саломатиёт хубай, ҳама назай, зиндагиё хубай. Ҳами чанд хай мебинем, така ҳами вақтҳои охир настроение надорӣ. Э, бовар ки, Сунаҷон, ай ҳами зиндагӣ, ай ҳами занак, ҳами шӯи дароз ғирғир ғирғир гӯши майнама кар кардай, безор шидам ҳами зиндагӣ, давлениям баланд шидай. Бо ин як тӯҳфа харидам, овардам, зан дар болои сиру майда майда кар, магирам, бибирам, бо пулшу битам. Худо нишоната, касали шумо безе бада, акай Саъдиҷон. Леки, акай Саъдиҷон, як советат бутум. Чӣ совет? Як советат метум, ай ҳама хуб барои ҳами янга. Акай Колияи Ғиҷовакиро мешиносӣ, а? Колияра? Оҳо, мешиносам. Я намуд саг дора. Саг? О, я пародияш, чӣ хел бугум, Звонок меган амура. Звонок? Ҳо, ана ҳамун сага мерай, мегирӣ, меёрӣ, ҳами ҳавлида мон, фаҳмидӣ, ҳами янгара ҳаши ба саг мешава ку, тамом. Ҳами сага бигирам, биёрам, ҳами саг ва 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 мекунад? О, унам як саги ҳаст, ки мекуна ку, тамом, янгара ҳаш ба ҳам мешава, дига хап мекуна. Э, раҳмат, э. Саломат бошӣ. Раҳмат, Сунаҷон. Саломат бошӣ. Раҳмат. Худо нишоната дарди шуморо, акай, худо нишоната. Э, акай, акай Саъдӣ, номерошам биту. Не, не, раҳмат, дорум, раҳмат. А, майла, гане. Э, бача, худо нишоната. Хай, ина гапи мара нагирифтӣ охи ту. Ман ҳамин сол гуфтум, биё, ина савзӣ кунем, ина гапи мара нагирифтӣ, савзӣ накардем, ина савзӣ қимат шид. Охи, мардакҷон, ӯ сол картошка қимат шидагӣ буд, ака ман гуфтум, ин соламам хеле меша, ки гапи шуморо нагирифтум, рост мегӯен, мардак. Кам кам гап. Инами ҳамсоя дига кор надора, рӯз яро дар инами раҳ места, одаме гузашта, куҷо рафтеси? Меги часавоя, часавой. Бовар ки ҳозир бо мепурсам она чи. Куҷо рафтеса боша? Акай Комил, созӣ? Меша, раҳмат, нази, сози, тинҷӣ? Куҷо рафтеси, ака? Ҳоли биёям, мегем та. Э, бачаи, акай Комили чӣ нагуфт ку, куҷо мерам? Иями ангам хати чӣ секрете доранд, ман ҳамиро як бипӯём. Э, ҳамин рӯз ягон кас наёмад бигзара, ки бигем, куҷо рафтесай. Накай Саъдӣ омад. Салом алейкум. Э алейкум басалом. Сози акай сали саломатиё хуб. Э ҳаму саг чӣ шид ба? Акай коли ағҷовакӣ. Э овардиша. Рафтум. Як саги ами пеши ами звоноки ами ҳафт мегуфти ки овардум. Э бо бурдум фурӯхтумша. Э барои чӣ фурӯхтиша? Охи янга тамоман хон надод ки сиги бечора ақлан як бор ҳафт бига. Алад мегум бачамо, алад мегум ҷонаки оча, алае, алаё, алае. Э дар овози очаш оташ мемарохи, овози булбулакаш. Э занакҷон як дида. Занак? Ӯи гудак рӯш варам кардаю? Ви, ай мардакҷон бахшиш, бахшиш, ман гудака чапана мондам. Ҳарчи гуфтам тики, ҳарчи гуфтам не ки бошам нафаси гудак мегирифт. Нахо гудаки чапана бимонанд. Тоба кардам. Мардага бога ала бихонумша. Не, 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 нехон. Вале як бор дига мехонӣ гудак мехезра мегардад. Мегӯм ки занак, ин бачамонам ҳафт рӯза шид. Баъд номша чӣ бимонем? Мардакҷон, ман номи бачамона барвақт фикр кардагиам. Мегӯм номша Комил бимонем. Комил? Э не, Комил номша намемонем. Барои чӣ Комил намешавад? Оно ҳамсоямон айку Комил бачи сунат. 3 рӯз пеш гов дузида буд. Милисо кофтесиянша. Бо ҳами бачи химон хиёли Комил накунанд ки бурду махрам кунандша. Ин занак ҳар саҳар соати 8 кор мерафт, 12 мегашт. Ин ака биромада рафта, ина соат 4 шида наомада ира бие. Дар куҷо мегардӣ? Дар куҷо мегардӣ мегӯм атра? Э, ин чӣ хеле биромадан рафтан омадан ай? Ҳар саҳар соати 8 кор мерафтӣ, соати 12 дар хона дамешидӣ ку? Ин соат 4 шида ай куҷо месӣ ту? Ҳа? Ай куҷо месӣ мегӯм? Мардак, ай худи ваҳдат то инами хонара ку ман пиёда омадагиям. Дара мошинора ман мекунам, мошино наместанд. Инами якташ ҷураи худат, синат. Инами ай пешам гузашт, инами ман кардам, мара дид, сигнал дод, гузашт рафт, мошинаш хоб холӣ буд. Холӣ набудай, значит, пур будай. Мардак, ман будам дар амура, холӣ холӣ буд мошинаш. Э не, э ҳамон агар холӣ мешид мегирифт, ман мекард охи. Пур будай нагирифта айта. Э мардак, мегӯм холӣ буд, мара дид, не ки наистод ки дар дасти ман пакето дид ки вазбин пакето айку, наистод ки мара бигирад бибарад то дари хонара биёрад. Ту ман гуфтаистам ки пур буду. Пур буд. Ту ай куҷо медонӣ ки дари мошини ӯ пур буд? Охи ман дар дури мошинаш будам.